бомба дамуши нюмба шаҳри исор мерем қатъи амирбеки кӯйбеши ҳамамон ба тори забор мерем унна қандила сабойка дар шоми чӯзи теата чойка инна омадестем да постем қатъимон гирифтем чизе ки хостем мо пацанои рӯнем ростем яка духтари дерски ҷан дора мегӯя сумкаш духтар санг дора мегад шоми чӯзи да мара раҳ надодан амридин кани буген шабия и духта қатъи шаҳ надора духтари тенҷай да дастиш нига калиди ренҷай шоми чӯзи омади намехоҳи рӯз шава ҳар як духтара мебини мехоҳи арӯз шава намешава дилканда ай духтарои уҷа саҳар интизор мести ура да қади кӯча шоми чӯзи омади намехоҳи рӯз шава ҳар як духтара мебини мехоҳи арӯз шава намешава дилканда ай духтарои уҷа саҳар интизор мести ура да қади кӯча ура духтари зур меган ки боша ура амридин худиш мешноса салом буген ӯ боса урам амридин аку мешноса шаҳри исор омадем регарай пеши шаҳри навда як табарай шоми чӯзи ку вабше дигарай духтарош миён бори ку зарҳалай духтарак рақамотун омада нависе я хоҳиш ҳамилинҷам як бор бибусе ваҳ нагӯ дилу гурдама полни то додӣ ти шайтон чаба қандилда дорои хо додӣ бо мегӯй ӯ ташна буда ту уда ов додӣ чӣ додӣ ҳов додӣ шоми чӯзи омад